майда чемион борикима саломе рӯшани шаби торикима ма барои ишқи ту тарки ватан SP Records. Канали мо дар сомонаи YouTube Хавик TG. саломе майда чемион борикима саломе рӯшани шаби торикима ма барои ишқи ту тарки ватан карда рафтам неки тура надидам узр мепирсам майты просто вақти кам буд дар дилам камтара ғам буд раҳи ғарибӣ дур буд ҳамун рӯз рӯзи мотам буд надидам масалчама о чачаи бачачама яхел вақт девонаим ёд мекунам майдачама ма ойларада пешим монда хатиш гап мезанам хитм да хитм бегум чӣ ҳол дошта боша занам ҳоли ӯ гули хомайда мактаб дара гуромай бобони ӯ ҷовидай зеботарини дунёмай бо фикри бад накунӣ сарда хам кунун дуо кун ай хона берин нара фақат намозда ато кун иншалло якҷояе меҳнатҳои ма бародай ҳамин майдача дилим ҷоним ошиқи садодай тамоми дунё меғам нахи паҷмурда мешам агар озору тиюм ма хидмам озода мешам чашмакои базебит механди хуморӣ меша ҷови дӯстат медора бумонда барм ҳамеша ту имрӯзу фардо мимо дар ҷони кӯдакоми фақат сабру тоқат ки ту тамоми орзуҳоми вақте ба ёдум мия лайли ба маҷнун нарасид ма бисёр ғам мехӯрам чихе ӯ азобу кашид ту имрӯзу фардо ми ояндами ву дунёми фақат сабру тоқат ки ту тамоми орзуҳоми вақте дахинники ма кор мекунам ту гармими чашмума ма мепӯшам ту давоми зиндагими бе ту ҳаёти хидмат ма тасаввур намекунам фақат барои ту ма